салом тамошобинони гиромӣ, барномаи хабарию таҳлилии хабаррезаро бо пешниҳоди навгониҳои синамои тоҷик дар соли 2021 манзуратон мегардонем. Дар ин барнома мо аз дастовардҳои синамои миллӣ, иштирок ва сазовори ҷоиза гардиданашон дар синаму ҷашнвораҳои байналмилалӣ, аз муваффақияти филмофарону коргардонҳо ва ҳунармандон дар соли 2021 баҳратон сӯжаву гузоришҳо омода намудем. Агар ин ба шумо ҷолибу шавқовар аст, пас моро то охири барнома ҳамроҳ бошед. оғоз мекунем аз дастовардҳои филми ҳунарии бачаи обӣ ва филми кӯтоҳи Сарбор. дар доираи баргузории синемо ҷашнвораи байналмилалии Тошканд, дурдонаҳои роҳи Абрешим, дар ҷумҳурии Ӯзбекистон филми кӯтоҳи Сарбор сазовори ҷоиза гардид. ҳамзамон аз 28 сентябр то 3 октябри соли 2021 дар якчанд шаҳрҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон фестивали байналмилалии Осиё, Африқо ва Амрикои Лотинӣ баргузор гардид, ки дар он филмофарони тоҷик бо филми Рустам ва Суҳроб, Рақси зиндагӣ, Автобус, Муаллим ва хаёлпарастони музофотӣ иштирок намуданд. филми кӯтоҳи Сарбор истеҳсоли студияи Симурғ Синема дар коргардонии Манзарали Шералӣ дар синамобазми байналмилалии Тошканд, марворидҳои роҳи Абрешим ҷоизаҳои беҳтарин нақши мардона ва беҳтарин филмро ба даст овард. Ladies and gentlemen, the best movie, Manzarali Sherali, movie Yuk, Tajikistan. Tojikiston Manzarali Sherali Yuk filmi uchun eng yaxshi film nominatsiyasida g'olib bo'ldi. The award for the best movie of the festival is going to be presented by Gérard Depardieu. G'olibimizga sovrinni taniqli fransuz aktyori Gérard Depardieu topshirmoqdalar. Tabriklaymiz chin dildan, muborak bo'lsin. Congratulations. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Muborak boshlad. Tabriklaymiz, chin dildan tabriklaymiz. ин севмин ҷоизаи беҳтарин филм аст, ки филми кӯтоҳи Сарбор ба даст меорад. ба ҷуз ин Саодат Сафарова барои иҷрои нақши асосӣ дар филми Сарбор дар Қазоқистон соҳиби ҷоизаи беҳтарин нақши занона гардида буд. филм то имрӯз 5 ҷоиза ба даст овардааст ва чандин ҷашнвораҳои дигар низ дар пеш аст, ки боварӣ дорем синамогарони мо дар ин ҷашнвораҳо боз ҳам муваффақият ба даст меоранд. роҳ ёфтан ва сазовори ҷоиза шудани филмҳои синамогарони тоҷик дар ҷашнвораҳои бонуфузи байналмилалӣ аз он шаҳодат медиҳад, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди кино таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд ва филмофарӣ дар кишвари мо ба тадриҷ ташаккул меёбад. ҳамзамон дар доираи баргузории синамобазми байналмилалии Тошканд, марворидҳои роҳи Абрешим рӯзҳои кинои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон доир гардид. дар доираи рӯзҳои кинои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон филмҳои дар солҳои гуногун истеҳсол намудаи тоҷикфилм, аз ҷумла филмҳои ҳунарии Рустам ва Суҳроб, қисмати шоирӣ коргардон Борис Кимёгаров, Муаллими коргардон Носир Саидов, Сафари ҳавоии коргардон Далер Раҳматов, Рақси зиндагии Муҳаббат Саторӣ, хаёлпарастони музофотӣ Румӣ Шоазимов, Автобуси Абдулҳай Зокиров ва филмҳои мустанади Ваҳдати миллии коргардон Абдулҳай Зокиров ва Шинохти саразми коргардон Рустам Саторзода ба намоиш гузошта шуданд. инчунин рӯзҳои кинои Тоҷикистон дар шаҳри Тошканд ва вилоятҳои Андиҷону Фарғона низ баргузор шуданд ва дӯстдорони синамо аз офаридаҳои синамогарони тоҷик дидан намуданд. дар ин зимн миёни муассисаи давлатии Тоҷикфилм ва агентии кинематографияи ҷумҳурии Ӯзбекистон меморандуми ҳамкорӣ ба имзо расид, ки дар асоси ҳамин меморандум рӯзҳои кинои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон доир гардиданд. ситораи маҳбуби синамо ва театри тоҷик Сайрам Исоева дар ҳамин ҷашнвора, яъне синамобазми байналмилалии Тошканд, марворидҳои роҳи Абрешим таҳти унвони барои сулҳ, маърифат ва пешрафт барои саҳми арзанда дар рушди кино дар қатори дигар ситораҳои машҳури олами ҳунар ба мисли Радж Капур, Нури Билге Ҷейлан ва Айтурган Темирова бо ҷоизаи махсуси ҷашнвора иборат аз диплом, ангураи тиллоӣ ва бо маблағи
$20,000 қадршиносӣ гардид. Ин ҷоиза боиси ифтихори тамоми ҳунармандони кишвар аст, ки нишона аз эҳтиром ба ҳунару маҳорат ва саҳми арзандаи ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Сайрам Исоева дар рушди синамои ҷаҳон мебошад. хотиррасон мешавем, ки филми ҳунарии охирин Саиди Саёди муассисаи давлатии Тоҷикфилм, ки дар таҳияи саркоргардони муассисаи давлатии телевизиони синамо Муҳаммадрабии Исмоил рӯйнавор омадааст, ба 30-умин фестивали кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва кинематографияи миллии киношок роҳ ёфтааст. ин бори аввал нест, ки филмҳои синамогарони кишвари мо дар чунин ҷашнвораҳои бонуфузи байналмилалӣ иштирок карда ҷоиза ба даст меоранд. соли 2019 низ филми муассисаи давлатии телевизиони синамо бо номи «Шитоб» дар 72-умин ҷашнвораи байналмилалии Кан иштирок карда буд ва сазовори диплом шуд. филми ҳунарии бачаи обии муассисаи давлатии Тоҷикфилм бо коргардонии Файзулло Файзов ва нолаи танбури Аниса Собирӣ дар кинофестивали 12-уми байналмилалии Само соҳиби ҷоизаи таваҷҷӯҳи ҳакамон гардиданд. Кинофестивали мазкур давоми моҳи ноябр дар пойтахти Шветсия шаҳри Стокгольм баргузор гардида, аз ду бахш филмҳои миллӣ ва байналмилалӣ иборат мебошад. ҳамзамон филми мазкур дар 9-умин кинофестивали байналмилалии Бастау, ки аз 30 ноябр то 4 декабр дар шаҳри Алматои Ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардида буд, ба намоиш гузошта шуд. ин офарида дар жанри драмаи иҷтимоӣ таҳия гардида, аз рӯзгори наврасе, ки ба моҳигирӣ шавқ дошта, мехоҳад оянда ба ин касб шуғл варзад, ҳикоят мекунад. ҳамчунин дар филм масоили муҳити зист, кам шудани захираҳои об ва хушкшавии рудхона, кулу дарёҳо дар робита ба гармшавии глобалии иқлим инъикос гардидаанд. ёдовар мешавем, ки филми ҳунарии бачаи обӣ соли гузашта рӯи экрани синамо омад ва дар ин муддат ба як қатор ҷашнвораҳои байналмилалӣ роҳ ёфта Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Древний ритуальный инструмент. филми нолаи танбури Аниса Собирӣ соли 2018 дар киностудияи Тоҷикфилм ба навор гирифта шудааст. филми мазкур дар 26-умин кинофестивали байналмилалӣ аз ҷумла моҳи октябри соли 2018 дар ҷашнвораи Пусан дар Кореяи Ҷанубӣ ширкат варзида, инчунин дар Арманистон, Россия, Урдун ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико соҳиби ҷоизаҳо гардидааст. филми мазкур аз 25 дақиқа иборат мебошад. ин офарида дар бораи ҳаёт ва ба воя расидани як навраси 12-сола дар Тоҷикистон дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ ривоят мекунад, ки он дар асоси рӯйдодҳои воқеӣ наворбардорӣ шудааст. бояд гуфт, ки соли 2019 филми кӯтоҳмуддати дуғоби коргардон Зайнулобидини Мусо низ дар кинофестивали байналмилалии Само намоиш дода шуд. филми мазкур аз 35 дақиқа иборат буда, миёни солҳои 2018-2019 аз ҷониби муассисаи давлатии Тоҷикфилм истеҳсол гардидааст. ёдовар мешавем, ки кинофестивали байналмилалии Само соли 2009 дар Шветсия таъсис ёфта, ҳамасола дар шаҳри Стокгольм баргузор мегардад. иштирок ва сазовори ҷоиза гардидани филмҳои синамогарони тоҷик дар ҷашнвораҳои бонуфузи ҷаҳон аз он дарак медиҳад, ки филмофарӣ дар мамлакат бо тадриҷ рушд мекунад. дастоварди дигари синамои тоҷик ин ба 9-умин кинофестивали байналмилалии Бастау роҳ ёфтани филми ҳунарии Сарбор мебошад. филми кӯтоҳи сарбори коргардони ҷавони тоҷик Манзарали Шералӣ дар ҷашнвораи мазкур ҷоизаи беҳтарин филми кӯтоҳро ба даст овард. ҳамзамон дар ҷумҳурии Қазоқистон ин филм аз ҷоизаи номинатсияи беҳтарин филми кӯтоҳ бенасиб намонд. филми кӯтоҳи сарбори коргардони ҷавони тоҷик Манзарали Шералӣ инобат ҳам дар ҷашнвораи байналмилалии Хазонрез дар шаҳри Мински, Беларус сазовори ҷоиза гардид. филми кӯтоҳи сарбори коргардони ҷавони тоҷик Манзарали Шералӣ пас аз иштирок дар синамо ҷашнвораи байналмилалии Хазонрез дар шаҳри Мински, Беларус дар номинатсияи беҳтарин коргардон сазовори ҷоиза ва баҳои баланди ҳайати ҳакамон гардид. қаблан филми кӯтоҳи мазкур дар 13-умин кинофестивали байналмилалии Тошканд таҳти унвони Дурдонаҳои роҳи Абрешим ва ҷашнвораи байналмилалии филмҳои кӯтоҳи кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил соҳиби ҷоиза гардида буд. дар замони соҳиби истиқлолӣ бо таваҷҷӯҳ ва дастгирии ҳукумати мамлакат баҳри рушди синамои миллӣ ва офаридани филмҳои баландмазмун шароити мусоид фароҳам оварда шудааст.
ин аст ки иштирок ва соҳиби ҷоиза гардиани филмҳои синамогарони тоҷик дар ҷашнвораҳои байналмилалӣ аз рушди филмофарӣ дар тоҷикистон шаҳодат медиҳад. қабули барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 баҳри рушди филмофарӣ таҳияи филмҳои баландмазмун ва рақобатпазир равона шудааст. хабари дигари ҷолиб ин аст ки филми коргардони ҷавони тоҷик Файзулло Файзов бачаи обӣ барои иштирок ва рақобат дар кинофестивали байналмилалии Само дар Шветсия пазируфта шуд. филми бачаи обӣ дар жанри драмаи иҷтимоӣ офарида шуда аз рӯзгори навраси моҳигире ҳикоят мекунад. инчунин дар филм мавзӯи ҳифзи муҳити зист ва кам шудани захираҳои об инъикос ёфтааст. Синамо ҷашнвораи байналмилалии Само соли 2009 таъсис ёфта ҳамасола дар шаҳри Стокгольм баргузор мегардад. ин мавзӯъ яке аз фалсафаҳои бузурги шарқӣ аст. шумо безор кардед қитъиями кинотон. филми кӯтоҳи Сарбор пас аз иштирок ва сазовори баҳои баланд гардиданаш дар чандин фестивалҳои синамои иномбад низ дар сеюмин синамобазми байналмилалии Московская премьера ширкат намуда сазовори ҷоизаи махсуси ҳакамон гардид. Синамо ҷашнвораи мазкур аз 17 то 21 декабри соли равон дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия баргузор шуда, ҳадафи асосии он инкишофи фазои ягонаи маданию кинематикии мамлакатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба шумор меравад. дар ҷашнвора ҳунармандони синемо аз ҷумҳуриҳои Озарбойҷон, Арманистон, Беларус, Гурҷистон, Қазоқистон, Россия, Тоҷикистон ва дигар мамлакатҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил ширкат намуданд. ҳамчунин филми ҳунарии бачаи обӣ коргардон Файзулло Файзов, ки истеҳсоли муассисаи давлатии Тоҷикфилм мебошад, дар синамо ҷашнвораи байналмилалӣ дар шаҳри Даккаи Бангладеш муаррифӣ мегардад. синамо ҷашнвораи мазкур аз 15 то 23 январи соли 2022 дар Бангладеш баргузор мешавад. филми бачаи обӣ дар жанри драмаи иҷтимоӣ таҳия шуда дар бораи як наврасе қисса мекунад, ки ба моҳигирӣ шуғл дошта мехоҳад дар оянда ба ин касб машғул шавад. ёдовар мешавем, ки офаридаи мазкур давоми моҳи ноябри соли ҷорӣ дар кинофестивали байналмилалии Шветсия муаррифӣ шуд ва сазовори ҷоизаи таваҷҷӯҳи ҳакамон гардид. бояд гуфт, ки бачаи обӣ нахустин филми бадеии коргардон Файзулло Файзов аст, ки бар асоси идеяи коргардони шинохтаи тоҷик Бахтиёр Худойназаров таҳия шудааст. дар филм дар баробари иштироки ҳунармандони тоҷик аз қабили Аҳмад Қутбиддин, Соро Собир ва Меҳроҷиддини Сафар нақши яке аз ҳунармандони маъруфи ҷумҳурии Узбекистон Убайдулло Омон ба назар мерасад. дастоварди дигари синамои тоҷик дар давоми соли 2021 ин иштироки филми нави коргардон Муҳаммадрабии Исмоил таҳти унвони охирин сайди саёд дар барномаи озмунии асосии филмҳои пурраи ҳунарии фестивали кушоди кинои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва кинематографияи миллии Киношок мебошад. фестивал аз 25 сентябр то 2 октябри соли 2021 дар шаҳри Анапай, Россия баргузор гардид. идомаи бештари ин матлаб дар идомаи барнома. филми ҳунарии охирин сайди саёд дар таҳияи коргардони муассисаи давлатии телевизиони синамо Муҳаммадраби Исмоилов таҳия шудааст. филми мазкур дар деҳаи вешаби ноҳияи Айнӣ ва Бешаи Палангон наворбардорӣ гардидааст. таври коргардони филм иброз намуд, наворбардорӣ давоми 2 моҳ идома карда, дар он зиёда аз 40 нафар ҳунармандони касбӣ ширкат намуданд. филм аз рӯи асари нависанда Аброри Зоир гирифта шуда, дар бораи шикорчие бо номи Саёд қисса мекунад, ки дар Беша ба шикор машғул мешавад. роҳ ёфтани филм ба ҷашнвораи Киношок аз маҳорати баланди коргардон ва рушди ботадриҷи филмофарӣ дар Тоҷикистон дарак медиҳад. ҳадаф аз баргузории чорабинӣ, муайян ва дастгирӣ намудани чеҳраҳои умедбахши соҳаи кино, таблиғи санъати кино ба ҳисоб меравад. дар синамо ҷашнвораи мазкур филмҳои пурраметраж, филмҳои кӯтоҳмуддат, филмҳои ҳуҷҷатӣ ва филмҳои кӯдакона ба намоиш гузошта шуданд. ёдовар мешавем, ки ҷоизаҳо дар ҳар номинатсия ба ғолибон тақдим карда шуданд ва ҷоизаи асосии ҷашнвораи Киношок буттаи тиллоӣ ба шумор меравад. ҳамчунин филми кӯтоҳи бадеӣ Этюди муассисаи давлатии Тоҷикфилм пас аз иштирок дар чандин синамо ҷашнвораҳои байналмилалӣ дар яке аз фестивалҳои бонуфузи Испания аниқтараш дар фестивали 12-уми байналмилалии филмҳои варзишии Барселона иштирок мекунад. фестивали мазкур аз 14 то 20 феврали соли 2022 дар шаҳри Барселонаи Испания баргузор мегардад.
филми кӯтоҳи бадеии этюд дар киностудияи давлатии Тоҷикфилм рӯйнавор омадааст. Давомнокии он 16 дақиқа буда дар жанри драмаи варзишӣ ба навор гирифта шудааст. Он дар бораи писаре нақл мекунад, ки дар оилаи навозанда таваллуд шуда ба воя расидааст. Падару модараш мехоҳанд, ки ӯ ба мусиқӣ машғул шавад, аммо писарбача ба футбол таваҷҷӯҳ дорад. Офаридаи мазкур дар фестивали 30-уми байналмилалии кушоди кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Балтика киношок, ки дар шаҳри Анапай-Россия доир гардида буд, ба намоиш гузошта шуд. Этюд филми нахустини коргардон Мумин Латифии 25 сола хатм кардаи шуъбаи коргардонии донишкадаи санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода мебошад. Ёдовар мешавем, ки дар фестивали 12-уми байналмилалии филмҳои варзишии Барселона бештар филмҳои намоиш дода мешаванд, ки дар он варзиш мавзӯи асосӣ бошад. Жанрҳои филмҳо метавонанд аниматсионӣ, ҳуҷҷатӣ, публисистика, бадеӣ ва кӯтоҳмуддату пурра бошанд. Ҳадафи аслии фестивал рушди фарҳанги филмҳои варзишӣ миёни тамошобинон ва ширкатҳои киною телевизион ба шумор меравад. Фестивали мазкур бо ташаббуси Хазинаи Олимпии Барселона бо дастгирии Шӯрои шаҳрии Барселона доир мегардад. давоми соли 2021 иштироки филмҳои синамогарони тоҷик дар чандин кинофестивалҳои байналмилалӣ аз рушди босуботи филмофарӣ дар даврони соҳиб истиқлолии мамлакат шаҳодат медиҳад. иштироки филмҳои бадеии насиби коргардон Шарофат Арабова, этюди муассисаи давлатии Тоҷикфилм ва филми беҳтарини коргардон Муҳсини Раҳимӣ дар озмуни филмҳои кӯтоҳ ва фестивали кушоди филмҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил аз рушди синамои миллӣ дарак медиҳад. филми кӯтоҳи бадеии насиби муассисаи давлатии Тоҷикфилм, ки бо коргардонии Шарофат Арабова таҳия шудааст, дар озмуни филмҳои кӯтоҳи синамоҷашнвораи байналмилалии шаҳри Қазони Федератсияи Россия ва синамоҷашнвораи шашуми байналмилалии филмҳои кӯтоҳи Байконури шаҳри Алма-Ато иштирок намуд. Синамоҷашнвораи байналмилалии шаҳри Қазон аз 5 то 10 сентябри соли ҷорӣ дар шаҳри Қазони Федератсияи Россия ва синамоҷашнвораи байналмилалии филмҳои кӯтоҳи Байконур аз 8 то 12 сентябри соли равон дар шаҳри Алмаатои ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардиданд. филми кӯтоҳи ҳунарии этюди муассисаи давлатии Тоҷикфилм, ки бо коргардонии Мумин Қодиров наворбардорӣ шудааст, миёни 30 филм аз кишварҳои олам дар озмуни филмҳои кӯтоҳи фестивали кушоди синамои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва кинематографияи миллии киношок иштирок намуд. фестивал дар шаҳри Анапай, Россия аз 25 сентябр то 2 октябри соли равон баргузор шуда буд. филми ҳунарии беҳтарин дар фестивали 17-уми байналмилалии филмҳои Қазон иштирок намуд. филми мустанади пурра, ки инъикоскунандаи ҷашни Наврӯз мебошад, бо коргардонии Муҳсини Раҳимӣ таҳия шуда, нақши асосиро ҳунарманд Давлат Раҷабов бозидааст. дар ҷашнвораи мазкур беш аз 10 филми беҳтарин намоиш дода шуд. филми бадеии ҳуҷҷатии беҳтарин оид ба ҷашни байналмилалии Наврӯз ва анъанаҳои миллии тоҷикон бахшида шуда, дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон наворбардорӣ шудааст. дар ҷараёни сюжет қаҳрамонон аз шаҳру деҳоти мухталифи Тоҷикистон дидан мекунанд, ки дар онҳо ҷашнҳои мардумӣ ба ифтихори Наврӯзи байналмилалӣ баргузор мешаванд ва бо анъанаҳо шинос мегарданд. коргардони мазкур муаллифи чандин филмҳои ҳунарӣ ва мустанад мебошад. намоиши филм дар кинотеатри Родинаи Қазон роҳандозӣ шуда, толори пур аз тамошобинонро гирд овард, ки суруди ниҳоиро бо кафкӯбӣ пешвоз гирифтанд. миёни онҳо намояндагони ҷамъиятии Тоҷикистон низ ширкат доштанд. таври коргардон зикр намуд, Наврӯз таърихи қадима дорад. филм дар аввал як ҳикояи оддӣ буд, аммо баъдан ба филми мустанад дар бораи анъанаҳо ва ҷойҳои зебои Тоҷикистон табдил ёфт. аммо ин филмест, ки дар он ҳама чиз зинда ба амал меояд. ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 30-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кинотеатри Победаи Новосибирски Федератсияи Россия аз 23 то 26 августи соли 2021 фестивали филмҳои тоҷикӣ баргузор гардида буд. фестивали мазкур бо ташаббуси муассисаи давлатии Тоҷикфилм ва консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади муаррифии фарҳангу санъати миллати кӯҳанбунёди тоҷик роҳандозӣ шудааст. дар фестивали мазкур 4 филми ҳунарии истеҳсолнамудаи муассисаи давлатии Тоҷикфилм, аз ҷумла филмҳои ҳунарии «Ман бо духтаре вохӯрдам», «Қисмати шоир», «Гулдухтарони суғдиён» ва «Оинаи беҷило» ба намоиш гузошта шудаанд. ҳамчунин масъулини муассисаи давлатии Тоҷикфилм ба муносибати ифтитоҳи фестивали филмҳои тоҷикӣ дар
шаҳри Новосибирски Россия тариқи маҷозӣ меҳмонону иштирокчиёни чорабиниро табрик намуда изҳор доштанд, ки баргузории фестивали мазкур ҳамкориҳои судманд миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россияро боз ҳам таҳким мебахшад. дар кинотеатри Ватан маросими ҷоизаспории фестивали филмҳои мустанади телевизионии шаҳри Ман доир шуд. Фестивали мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва муассисаи давлатии Ҷаҳоннамо бо мақсади муаррифии ҳарчи бештари дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ дар пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардида беҳтаринҳо қадрдонӣ шуданд. дар маросими ҷоизаспории фестивали филмҳои мустанади телевизионии шаҳри Ман намояндагон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии Ҷаҳоннамо иштирок ва баромад карда иброз доштанд, ки бо дастуру ҳидоятҳои раҳнамунсози президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, пойтахти мамлакат таи солҳои соҳибистиқлолӣ ва махсусан чанд соли охир боз ҳам зебову назарабо гардидааст. баъди суханронӣ ғолибон қадрдонӣ карда шуданд. ҳамин тавр шоҳҷоизаи фестивал барои беҳтарин филми мустанади телевизионӣ дар мавзӯи шаҳрсозӣ ва меъморӣ насиби филми Шаҳрсозон аз телевизиони Душанбе гардид. албатта ин шаҳри зебо меарзад ки ҳамеша дар бораи ӯ филмҳо кунем ва асарҳо нависем ва ҳамин гуна эҷодкорҳо боз ҳам дар бораи зебогиҳои ин шаҳр бояд ҳамеша эҷод намоянд ва барои ташкилкунандагони ин фестивал боз ҳам миннатдории хешро баён мекунем, ки меҳнати мо эҷодкоронро қадр намуданд. дар воқеъ имрӯзҳо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, хосатан раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, дар шаҳри Душанбе корҳои ободониву созандагӣ зиёд ба чашм мерасад ва ин ҳам шоистаи таҳсин аст. ман ки дар фестивали телевизионии филмҳои мустанад таҳти унвони шаҳри Ман дар номинатсияи хизматрасонӣ соҳиби ҷоиза гардидам, пеш аз ҳама ба ин кумитаи тадорукот изҳори сипос мегӯям. аз рӯи номинатсияҳои зерин аз ҷумла беҳтарин филми телевизионӣ дар мавзӯи сохтмони шаҳри Душанбе барномаи истиқбол аз истиқлоли телевизиони Тоҷикистон, дар мавзӯи маориф барномаи Душанбе боргоҳи маърифати телевизиони Синамо, дар бахши фарҳанг барномаи Душанбе инфографикаи телевизиони Сафина, дар номинатсияи сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барномаи олами сайёҳати телевизиони Ҷаҳоннамо, дар бахши фарҳанги шаҳрнишинӣ барномаи ангораи телевизиони илм ва табиат, дар мавзӯи сохтмони роҳҳои шаҳри Душанбе барномаи масири рушди телевизиони Синамо, дар мавзӯи наврасони шаҳри Душанбе барномаи истеъдоди телевизиони Баҳористон, дар мавзӯи варзиши Душанбе барномаи самти телевизиони варзиш, дар мавзӯи хизматрасонӣ барномаи шаҳри сероби телевизиони Синамо ва дар мавзӯи тандурустӣ барномаи ҳикмати шифои телевизиони Ҷаҳоннамо ва беҳтарин филми телевизионӣ дар мавзӯи созандагӣ муаллифи рамзи истиқлоли телевизиони Синамо ғолиб дониста шуданд. филми ҳуҷҷати шоирӣ ва коргардони тоҷик Аниса Собирӣ бо номи оҳангҳои даврони рафта пас аз иштирок дар фестивали байналмилалии Calder Journal ҷоизаи маҳбубтарин филм аз нигоҳи тамошобинонро ба даст овард. ҳамчунин филми дигари ин коргардон бо номи оҳангҳои замони гумшуда низ беҷоиза намонд. фестивали мазкур аз 18 то 31 октябр тариқи онлайн баргузор гардид, ки дар он 35 филм аз давлатҳои Аврупои Шарқӣ, Балкан, Россия, Қавқоз ва Осиёи Марказӣ намоиш дода шуданд. барои ғолибон 6 ҷоиза муқаррар шуда буд, ки яке аз онҳо насиби коргардони тоҷик Аниса Собирӣ шуд. филми оҳангҳои даврони рафта 45 дақиқа буда, муҳтавои он дар бораи мусиқиҳои вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад. ёдовар мешавем, ки офаридаи мазкур моҳи августи соли равон дар фестивали филмҳои мустанади соли Луна Фестивал дар Италия ҷоизаи акси беҳтаринро ба даст оварда буд. All creatures have an intuition, and I had an intuition to come here.
филми коргардони ҷавони тоҷик Аниса Собирӣ оҳангҳои замони гумшуда дар ҷашнвораи филмҳои ҳуҷҷатӣ дар Итолиё беҳтарин дониста шуд. Ин офаридаи коргардони тоҷик миёни даҳҳо филм дар бахши акси беҳтарин пирӯз дониста шуд. Бояд гуфт, ки дар ин ҷашнвора филмҳои гуногуни таҷассумгари фарҳанги кишварҳои гуногун ба намоиш гузошта шуда буданд. Маълум аст, ки филми 45 дақиқагии оҳангҳои замони гумшуда як қисми лоиҳаи коргардони тоҷик Аниса Собирӣ дар бораи мусиқии Тоҷикистон аст, ки соли 2017 роҳандозӣ шуда буд. It wasn't just that this music was rhythmically, melodically and harmonically fascinating. офаридаи мазкур дар бораи сафар ба манотиқи дурдасти Тоҷикистон нақл мекунад ва бинандаро бо анъанаҳои фарҳанги қадимаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ошно мекунад. ҳамзамон қисми дигари филм дар бораи навозанда аз Британияи Кабир Лео Абрахамс қисса мекунад. наворбардори филм Алексей Везнос, муҳаррир Разван Барсети ва муҳандиси садо Шаҳринисо Яковлева мебошанд. филми хаёлпарастони музофотии коргардони ҷавони тоҷик Румишу Азимов дар барномаи озмунаи 7-умин фестивали байналмилалии кино Бурҷи Тиллоӣ ширкат намуд. фестивали мазкур аз 29 ноябр то 4 декабри соли равон дар Ҷумҳурии Ингушетияи Федератсияи Россия баргузор гардида буд. муаллифони идеяи баргузории он муовини раиси иттифоқи кинематографистони Федератсияи Россия Клим Лаврентов буда, ҷоизаи асосии фестивал нусхаи тиллоии майдакардаи бурҷи асримиёнагии ин гӯшҳо ба ҳисоб меравад. ҳамчунин дар доираи фестивали кино дар яке аз вилояти ин мамлакат намоиши анъанавии филмҳои ройгон ва филмҳои тасвирӣ барои кӯдакон баргузор шуданд. ёдовар мешавем, ки нахустин фестивали кинои бурҷи тиллоӣ тирамоҳи соли 2014 дар Ҷумҳурии Ингушетияи Федератсияи Россия баргузор шуда буд. ҳамчунин филми ҳунарии охирин сайди саёди муассисаи давлатии Тоҷикфилм пас аз иштирок дар барномаи озмунии асосии филмҳои пурраи ҳунарии фестивали кушоди кинои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва кинематографияи миллии Киношок, ки аз 25 сентябр то 2 октябри соли 2021 дар шаҳри Анапаи Россия баргузор гардида буд, дар 17-умин кинофестивали байналмилалии Хазонрез дар шаҳри Мински, Беларус барои иштирок пешниҳод гардид. инчунин филми ҳунарии автобусни Зарин Чорабинӣ ширкат намуд. аз 19 то 23 ноябр дар шаҳри Мински, Ҷумҳурии Беларус кинофестивали 17-уми байналмилалии Хазонрез дар ҷаласаи шӯрои директорони киностудияҳои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор шуда буд. барои иштирок дар ин кинофестивал ду филми ҳунарии Тоҷикфилм Автобус ва Охирин сайди саёд пешниҳод гардидаанд. дар доираи шӯрои директорони киностудияҳои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил имзои созишнома оид ба филмофарии муштарак миёни кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Гурҷистон дар назар аст. бинандаҳои гиромӣ, инҷо барномаи Хабарреза ба анҷом мерасад. то дидори навбатӣ ба шумо сарбаландию тансиятӣ тамонно мекунем. Мустафои Абдураҳмон будам бо барномаи Хабарреза. хайр.